салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро манзуратон мегардонем. дастаҳои лигаи якум ҳафтаи гузашта тамоман аз пушти ба қавле кору борҳои дигар буданд. ҳафтаи гузашта мусобиқаи даври муқаддамотии ҷоми тоҷикистон 2025 баргузор гардид ки барои ба марҳилаи дуюми ин мусобиқа баромадан дастаҳои лигаи якум миёни худ мубориза бурданд. рости ман аз ин мусобиқа як чизро эҳсос кардам ки чаро дастаҳои лигаи якум дар чемпионат дигаранд, дар мусобиқаи ҷоми тоҷикистон тамоман бо услуби дигар мубориза мебаранд. тасаввур карда метавонед ки натиҷаи рақобатҳо тамоман дигар аст. шумо тасаввур карда метавонед ки ваҳдати шаҳри ваҳдат метавонад моҳири воҳимаро шикаст диҳад. дар мусобиқаи лигаи якум ҳоло онҳо во нахӯрданд, вале ҳамин гунае ки дастаи ваҳдат бозӣ кард, бовар кунед дар лигаи якум ҳам ба қавле мезанад моҳиро. ҳарчанд бозингарони дастаи ноҳияи ёвон дар рафти рақобат ду корти сурх гирифтанд, аммо услуби бозии ваҳдат зур буд. хулас биёед як рақобатҳои ҷоми тоҷикистонро зиёдтар шарҳ медиҳем. аз ваҳдат ёдовар шудем, аз ваҳдат сар мекунем. бозии дастаҳо дар қисми аввал баробар сурат мегирифт. аз ҷониби ҳар дуи дастаҳо ҳуҷумҳои пайҳам ба роҳ монда мешуд. ҳама чӣ нағз буд, вале баъди голи аввали ваҳдат мисле ки бозингарони моҳир хеле асабӣ буданд. ҳардам қоидаи бозиро вайрон мекарданд ва ин боис шуд ки диловар шарифзода корти сурх гирифта аз майдон берун шавад. ана акнун системаи бозии моҳир бо 10 нафар баъди корти сурх мисле ки вайрон шуд. хатти дифоъ тамоман заиф шуд ва бозингарони ваҳдат ҳуҷумҳои пайҳамро ба роҳ мемонданд. хулас билохира ҳамин асабонӣ бозӣ кардан боз барои моҳир корти сурх овард ва бозингарони ваҳдат аз имконият истифода бурда дарвозаи моҳирро голборон мекарданд. ҳамкорони мо ин бозиро аз наздик диданд ва феълан барои шумо хубтар шарҳ медиҳанд. бозиҳои марҳилаи муқаддамотии мусобиқаи ҷоми тоҷикистон оғоз гардиданд ва дар доираи он нахустин дидор миёни дастаҳои ваҳдати шаҳри ваҳдат ва моҳири ноҳияи ёвон сурат гирифт. маврид ба ёдоварест ки майдони хонагии дастаи ваҳдат бинобар сабаби дар ҳолати таъмир қарор доштанаш бозиҳоро қабул карда наметавонад ва аз ин хотир ин рақобат дар варзишгоҳи ҷавонии шаҳри ҳисор баргузор шуд. дар нимаи аввали дидор дастаҳо бозии баробар нишон доданд. ҳарчанд барои ҳар ду тим ҳам имкониятҳои голзанӣ ба вуҷуд омад, вале онҳо бо самар истифода нашуданду мо дар нимаи аввали бозӣ голро мушоҳида накардем. дар қисмати дуюми вохӯрӣ мо дар иҷрои бозингарони дастаи шаҳри ваҳдат як бозии комилан дигар ва ҳуҷумкорро мушоҳида намудем. маҳз ҳамин фаъолии онҳо буд ки дар дақиқаи 51 ҳамлагари даста Аҳлиёр Ғафурзода бо суръатафзоӣ то ба ҷаримагоҳ ворид гардид, вале дифоъгари дастаи моҳир Исмоил Сафарзода дар дохили ҷаримагоҳ ба хато роҳ дода ӯро ба замин афтонид. ҳамин вазъият боис бар он шуд ки довари рақобат ба дарвозаи меҳмонон пеналти гузорад. Алишер Эргашев ин вазъияти стандартиро самаранок истифода карда ҳисоби бозиро кушод. дар идома бозӣ бо ҳассосият идома дошт. дифоъгари дастаи моҳир Диловар Шарифзода дар як ҳолати дигар ба зидди Муҳаммад Абдураҳмонзода қоидаи бозиро дағалона вайрон кард. аз сабабе ки ин дуюмин корти зарди бозигари рақами 4 дастаи моҳир дар ин бозӣ буд, ӯ маҷбур мешавад ки майдонро тарк кунад. шумораи ками бозигарони ҳариф боиси он шуд ки сурхпӯшҳо зуд ба ҳуҷум бираванд. дар дақиқаи 50-уми бозӣ Фирдавс Раҳимов бо садгузорӣ тӯбро аз назди пои бозигарони кабудпӯш рабуда ҳуҷуми хавфноки дастаашро ибтидо бахшид ва Аҳлиёр Ғафурзода ин эрсолро самаранок истифода карда голи дуюми дастаи ваҳдатро ба самар расонид. ҳамоно шиддати бозӣ хеле баланд буд. Абдухолиқ Алимов бозигаре ки дар қисми дуюм вориди майдон гардида буд, дар рӯёрӯӣ бо Маҳмад Саид Аминов қасдан қоидаи бозиро вайрон карду бо корти сурх муҷозотонида шуд. бояд гуфт ки ин дуюмин корти сурхи бозингарони дастаи моҳир дар ин дидор буд. ҳатто бо шумораи кам ҳам бошад, бозингарони дастаи моҳир ба тақдир тан додан намехостанду кӯшиш мекарданд таносуби тӯбҳоро баробар кунанд. дар дақиқаи 79-уми дидор аксулҳуҷуми дастаи ваҳдат то ба нуқтаи ниҳоӣ расид. Аҳлиёр Ғафурзода аз паси Фаридун Арзуллоев истифода карда голи дуюми хешро ба ҳадаф расонид ва ҳисобро 3-0 кард. бозингарони дастаи моҳир танҳо ба як голи сурхпӯшҳо тавонистанд ҷавоб диҳанд. Ҳороншоҳ Қаҳоров дар рақобати инфиродӣ аз дифоъгари ҳариф гузашта, дар дақиқаи якуми илованамудаи довар тӯбро вориди дарвозаи ваҳдат намуд. дар дақиқаи охири илованамудаи довар ба қисмати дуюм Муҳаммад Раҷаб Идиев голи чоруми мизбононро ба ҳадаф расонида фарқи тӯбҳоро бештар намуд. бозӣ бо натиҷаи 4-1 ба фоидаи дастаи ваҳдат ба анҷом расид ва мизбонон рӯи худро ба марҳилаи баъдии мусобиқа боз карданд. бояд қайд кард ки ин аввалин ғалабаи дастаи ваҳдат дар мавсими ҷадид буд.
дар қисми аввали бозӣ мо ҳолатҳои хуби головар доштем, даже ҳолатҳои баҳсноке боз буданд ки ду маротиба довар ба фикри мо буд ки дар он ҷо зарба 11 метра бояд мешуд. дар қисми дуюм бошад камакак суръатро тезтар кардем, натиҷаашро дидем. гап дар он аст ки се бозингери асосимон дар бозии гузашта травма гирифтанд. اون بازیایی که باز کمان دسته اساسی ما بودن. ولی میگه بعد بغیر از این هم تمرینایی که ما میگذروندیم این بازیگرا ما به اهمیت ندادم. بعد باز در این بازی بازیگرای اساسی ما نبودن. بازیگرای یوش بچه‌های یوش در آوردیم. خاطر این بازیه. این زینا بریدم پگم ما ببریم این بازیه. парвоз ба меҳмонии Исфара рафта буд. меҳмон бар мизмон дар ин рақобат андаке ноэҳтиромӣ кард. дарвозаи Исфара барои бозингарони парвоз гӯё ки ҷои машқкунӣ буд. голҳои зиёд ба самар расонида шуд. дар умум аз ҳар ду тараф 7 гол ба самар расонида шуд. футболбозони Исфара низ то охир пеши парвози воима сархам накарданд ва муборизаи арзанда нишон доданд. рақобатҳои дигари мусобиқаи даври муқаддамотии ҷоми тоҷикистон 2025 ба таври зайл сурат гирифт. дастаи душанбе дар майдони худ дастаи сарои камарро қабул карда буд. дастаи сарои камар дар меҳмонӣ тавонист ки ба дарвозаи дастаи душанбе 2 гол ба самар расонад, вале аз ҷониби бозингарони дастаи душанбе бар 2 голи сарои камар ягон хел ҷавоб набуд. 2-0 бозии онҳо ба фоидаи сарои камар хотима ёфт. дастаи сараз бошад дар майдони худ дастаи шодмонро қабул кард. шумо медонед ки дастаи шодмон ин мавсим яке аз дастаҳои пурқувват ба ҳисоб меравад. албатта ки дар лига якум ва дар муқобили дастаи сараз низ онҳо ба задани 3 гол даст ёфтанд ва мизбонон бошад ба 3 голи шодмон бо 2 гол ҷавоб гардиданд. ҳисоби бозии дастаҳои сараз ва шодмон 3-2 ба фоидаи шодмон. дастаи Исфара чӣ гуна гуфтем дар майдони худ аз дастаи парвоз бо ҳисоби 5-2 шикаст хӯрд. дастаи норак бошад дар майдони худ дастаи сомонро қабул кард. бозингарони дастаи сомон ба дарвозаи дастаи норак 2 гол заданд ва бозингарони норак ҳам ба 2 голи онҳо ба 1 гол ҷавоб гардиданд. ҳисоби бозии дастаҳои сомон ва норак 2-1 ба фоидаи сомони данғара. дастаи ваҳдатро гуфтем ки муқобили дастаи моҳир ба задани 4 гол даст ёфт ва бозингарони дастаи моҳир тавонистанд ки ҳамагӣ 1 гол зананд. дастаи рангон ва масчо ки ҳар ду дастаҳои навкор дар лига якум буданд бозии баробар нишон доданд, вале дастаи масчо тавонист ки дар меҳмонӣ бо ҳисоби 2-1 ғалаба кунад. дастаи сардор дар майдони худ дастаи сарҳадчиро бо ҳисоби 4-0 мағлуб кард. акнун дастаҳое ки ба даври дуюми муқаддамотӣ роҳ ёфтанд. дастаи сарои камар бо муқобили дастаи шодмон бозӣ мекунад. дастаи парвоз бошад дар майдони худ дастаи сомонро интизор аст ва дастаи ваҳдат бошад дар майдони худ муқобили дастаи масчо мубориза мебарад. сардор бошад ҳоло ба марҳилаи якашфинали мусобиқа роҳ ёфтааст. аз лаби хамир фатир биёед як бозии хеле ҷаззобро дар охири барнома аз лигаи дуюм шаҳр медиҳем. аслан мавсими лигаи дуюм бо бозии ду даста аз минтақаи кӯлоб дар вилояти хатлон оғоз гардид. бозии дастаҳои терай аз шамсиддини шоҳин ва рахш аз ноҳияи восеъ аз пуршукӯҳтарин рақобатҳое буд ки дар он меҳмонҳои ифтихорӣ даъват гардида буданд. хулас шаҳомати оғози лигаи дуюмро дар минтақаи кӯлоб дар шарҳи ҳамкоронамон бубинед.
чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуюми вилояти хатлон дар минтақаи кӯлоб низ бо шукӯҳу шаомати футболӣ оғоз гардид. мутобиқ ба ҷадвали баргузории бозиҳо ки дар он 8 даста аз шаҳру ноҳияҳои минтақаи кӯлоби вилояти хатлон ширкат меварзанд, дар даври аввали чемпионат дастаҳои тераи шамсиддини шоҳин ва рахши ноҳияи восе андари майдонӣ рақобат шуданд. пеш аз оғози бозиҳо нахуст масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шамсиддини шоҳин, федератсияи футболи минтақаи кӯлоб ва мухлисону ҳаводорони ин риштаи варзиш маросими оғози мавсими нави чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуюми вилояти хатлон баргузор шуд. таъкид гардид ки дар заминаи дастуру супоришҳои раиси федератсияи футболи вилояти хатлон муҳтарам давлаталӣ саид ва ҷиҳати амалӣ намудани барномаи рушди футбол барои солҳои 2022-2026 дар вилояти хатлон, чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи дуюми вилояти хатлон низ ба таври зарурӣ ташкилу роҳандозӣ карда мешавад. масъулон ба ҳар ду даста ҷиҳати ноил гардидан ба натиҷаҳои назаррасу дилхоҳ барору комёбӣ таманно карданд ва сипас суруди миллии тоҷикистон садо дода шуда бо ҳамин мавсими нави лигаи дуюми вилояти хатлон дар минтақаи кӯлоб низ оғоз гардид. бояд гуфт ки ҳам дастаи терай ва ҳам дастаи рахш имсол дар назди худ ҳадаф гузоштанд ки ба лигаи якуми мамлакат шомил шуда ҳамзамон дар зинаҳои ифтихорӣ қарор гиранд. бозии мазкур аз дақиқаҳои аввал бар суди дастаи соҳибони майдон оғоз гардид ва дар дақиқаи 20-уми майдондорӣ ҳасаналӣ зарифов тавонист ки бо як зарбаи ҳадафрас дар ҳисоби бозӣ дастаи терайро пешсаф намояд. ҳарчанд дар идомаи бозӣ ҳамлавари дастаи рахши восе самариддин расулов ҳисоби бозиро баробар карда бошад ҳам, вале дар идома нимҳимоятгари дастаи терай файзизода дилшод тавонист ки бо голи задаи худ дастаи соҳибони майдонро боз ҳам пешсаф намояд. ҳамин тариқ қисмати аввали майдондории дастаҳо бо ҳисоби 2-1 бар нафъи дастаи соҳибони майдон ба анҷом расида ба танаффус баромаданд. дар оғози қисмати дуюми бозӣ дар ҳайати ҳар ду даста тағйиротҳо ба амал омаданд ва дар ин қисмати нерӯсанҷӣ дастаи рахш бартариро ба даст гирифта бо голи задаи ҳимоятгар Сайдамири Сайдаҳмад меҳмонон таносубро дар бозӣ барқарор карданд. яке аз ҳамлаварони бо таҷрибаи ноҳияи восе Зоир Холматов дар дақиқаи 77-уми майдондорӣ тавонист ки бо голи задаи худ дастаи рахшро дар ҳисоби бозӣ ба пеш барорад. дере нагузашта аз партофти Зоир Холматов нимҳимоятгари дастаи рахш Соҳибназаров Насим хуб истифода карда голи чоруми дастаашро вориди дарвозаи соҳибони майдон намуд. дастаи терай дар ин бозӣ лаҳзае ҳам ақибнишинӣ накард ва дар дақиқаи 80-уми майдондорӣ аз зарбаи ҷаримавии 11-метра як голи дигар ба ҳадаф расонид ки ҳисоб 3-4 бар нафъи дастаи меҳмонон боқӣ монд. ҳарчанд дар идомаи бозӣ ҳар ду даста барои задани голҳои навбатӣ талош варзида бошанд ҳам, вале дигар ҳисоби бозӣ тағйир наёфт. дастаи терай дар аввалин бозии хонагии худ муқобили яке аз дастаҳои муддаӣ барои роҳ ёфтан ба лигаи якуми мамлакат рахши ноҳияи восе бозии хуб нишон дод, аммо дар ин дидор дастаи рахш тавонист ки 3 имтиёзи заруриро ба даст биёрад. дар ноҳияи шоҳин байни дастаҳои навтасири рахши ноҳияи восе бо дастаи тераи ноҳияи шоҳин бозии хеле ҷолиб гузаронданд. бозингарони ҳар ду тараф ҳам байни худ бозиҳои беҳтарин нишон доданд, но ки дастаи рахши ноҳияи восе бо ғалаба 3-4 ғалаба ба даст овард. имрӯз боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст ки бозии лигаи дуюми дастаҳои тераи ноҳияи шамсии шоҳин ва рахши ноҳияи восе бо ҳам роҳ хӯрданд. бозингарон бо як тайёрии хуб омада бозӣ карданд. ҳарчанд ки дастаи тераи ноҳияи шамсии шоҳин ба мағлубият ҳам дучор шуда бошад ҳам, лек бачаҳои мо бозии хуб нишон дода таби мухлисонро болида гардонданд. боварӣ дорем ки дар оянда бачаҳои мо бозии хуб нишон дода ба муваффақиятҳои нав ноил мегарданд. акнун дӯстони азиз, бо ҳамин рӯҳия оғози рақобатҳои мусобиқаи даври муқаддамотии ҷоми тоҷикистонро мунтазир мешавем ва барои имрӯз ман бо шумо хайру хуш мекунам. то дидор.